наврӯз яке аз қадимтарин идҳои тоҷикон ба шумор меравад. наврӯз иди иҳёи табиат ҳамчун ҷашни соли нав шинохта шуда мужда аз омади баҳори нозанин медиҳад. ба ин муносибат бо ташаббуси ташкилоти ҷамъиятии манбаи меҳр бахшида ба наврӯзи оламафрӯз дар кӯдакистони рақами 26 шаҳри хуҷанд чорабинии идона доир гардид. дар чорабинӣ барои кӯдакони дорои имконияти маъюбият дошта дастурхони идона ороста шуд. имрӯз мо тасмим гирифтем ки бо кӯдакони ташкилот ва ширхоргоҳ кӯдакистони рақами 26 чорабинии ҳамҷояеро бахшида ба наврӯзи оламафрӯз баргузор намоем ва кӯдакон тавонанд чусту чолокии худ баромадҳои худро ба волидайнашон нишон дода бошанд. кӯдакони ташкилоти ҷамъиятии манбаи меҳр ба ҳозирин дар васфи наврӯз шеърҳо қироат намуда таби онҳоро болида гардониданд. дастурхони идонии оросташуда ки аз анвои хӯрданиҳо иборат буд ва чорабинӣ шукӯҳи дигареро зам намуд. яке аз хизматрасониҳои ташкилоти ҷамъиятии манбаи меҳр ба кӯдакони имконияти дорои маъюбият дошта ва муассисаҳои таълимӣ ва фарҳангӣ ҷалб намудани онҳо мебошад. дилбар ҳайдарова аз ноҳияи ашт буда тӯли 2 сол мешавад ки набираи худро ба ин ҷо меорад. ӯ барои ташкилкунандагони ин чорабинӣ миннатдории хишро баён намуд. мана имрӯз мо кӯдакони масъулияташ маҳдуди худро ба ҳамин даргоҳи манбаи меҳр овардем ки ҳамин рӯз рӯзи хурсандиву шодӣ кунанд. ҳамин ташкилоти ҷамъияти манбаи меҳр мана тӯли 2 сол мешавад ки ман кӯдаконамро ба ҳамин манзил макон мебиёрам ва бисёр некиҳо бисёр хубиҳо дидам. бачаҳом худи гап задан наметавонист, роҳ гашта наметавонист. ман ҳозир гапҳошон бурро шудагӣ, ҳаракатҳошон анча беҳтар шудагӣ. орзуву омоли мардум на танҳо ба хондану суруду таронаҳо балки тавассути иҷрои амалҳои суннати расму оин баён мегардад. соли 2010 аз ҷониби маҷмӯи созмони милали муттаҳид 21 март рӯзи байналмилалии наврӯз эълон карда шуд ки он ҳамасола дар ҷумҳурии тоҷикистон бо шукӯҳу шаҳомати хоса таҷлил карда мешавад.